Алейкум, родной, ҳама каса хуш омаден. Куя тай лайка мезанем, одамои нав дуромадагӣ. Болои экрани телефона меҷиқем, я тай лайк меша. Чӣ гуфтем? Сообщение нарафта ҳеч када. Омад. Ин омад. Бишнем ки. Ҳама каса хуш омаден. Биё, гап. Салом алейкум, мардум. Ҳама каса хуш омаден. Ҳеч барам. Лайк ту набрали? Куштаб шуд. Мела гирам кунем. Ол бишнем, мемонам, ол мо бишнем. Ҳама каса иҷа Омад бишнем. сообщение. Не, чӣ? Фикри ма ками мешинем, ку помним. Не, бишнем, баъд тата мехезем. Хеле нигоҳ бишнем. Мара гирам кунем. Чӣ нест аги? Камтар истар бишинем, ки наметавем. Самар, истар биё. Мера, мера, азизам. Самар пок наметавам. Истар биё. Эрим, Самар наметавам. М? Самар наметавам. Не биём. Ина тавидам. Не, не, Тавиди? натоиди. Натоиди, сама. Охи, доктора баҷо кадӣ. Не, не, ши, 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 тамом. Салом алейкум, салом алейкум, бародарҷон. Худо нигаҳбон боша. Худованд ҳамеша сиҳату саломат боша, бародар. О, салом алейкум, бачако, ҳама каса. Хоту набурда. Эй. Ха бизанен аклай пакана и бачора саволборон кунен, ягон савол паула, ягон ҷоғина. Ибра мада ана инаи шогида ҳама дохи. Яъне чи ягон савол Бародари ман боша? нависта ки би бародар мӯи сари ҳамеро мебинам, хандам мегирам. Мумкин мӯи сари ира Ира гуфтаги. гуфтаям. Ира гуфтаги мара не. Бачако, Салом алейкум. Лайк. Бачако, лайка задан гирен. Звук телефон. Бизанед ки раиса насинш нест. Ҳама каса лайка мезанем, мардум. Салом, Самар. Салом, Самар. Ва алейкум салом. Сада. Давҷа гап зан. Охи дамана муаллим. Мӯи сари Охи, мо дар канали Сафаров официалем. Кура гуфтеса, Сама, салом алейкум. Охи бемам дамдре. Ту дар дигар ҷои. Кадом духтараш? Ва алейкум салом. Жора. Мардум, салом алейкум, хуш омаден як бор дига. Бахши зиёд, камтарак перерыв ки ин байнда. Ҳисобе ки тамошобин бисёр буда, лайк камтар. Камтарак стоп кем. Алишерҷон ку, ягон чӣ бинавис. Алишерҷон, хуш омадӣ, Алишер. Алишери Ваҳдатӣ, хуш омадӣ. Ё Самин, мӯи сари Шрек, ҳаме мӯи сариш ҷингала. Ҳама каса лайка Рама. мезанем, мардум. Фионаҷон, раҳмат. Хай, чӣ мегӯй охи ура? 100% дуруст аст. Ман натавонам ура парӣ бугум. Моҳ Ака, чӣ парӣ мешава? бугум. Ака, чӣ мешава кино? Кино Кино, иншолло. бача мешава. Бача намин, ҳама ҷода бача шери на. Дар мӯи сари ҷон Жора гап нест, раҳмат. Ҳамин мӯи сарам дар сарам. Э, ин шумо мехезе ку, ҳар саа ғамтон мегирад, шона мекӯин. Ака, ягон грамм ғамам намегира. Чӣ хеле ки та кайф мекунӣ, саҳриё мехезӣ, ҳиччи намекунӣ. Ман ҳам саҳриё мехӯрам, ду бор сарам тарӣ мекунам, сарам соз мегардад. Гай, зато ман анам хеле намекунам ку охи. Охи Ман хе мехезам, охи та увереним ки Салом чи алейкум, бародар. ту қудрати ҳам таркинӣ ҳам надорӣ. Худованд нигаҳбонат боша, саломат боша. Так. Ҳама каса шиште, кино чӣ шид? Ҳама каса шиште, масъалаи киноро дидесем, иншолло суханои шуморо қатъи суханои режиссёру оператор ҳамаш як мекунем, иншолло айқафои сераи 11, 12, 13 хуш мешавем. 15 нафар тамошобин, шашта лайк. Мо фикр Я бор кардастем. бестем, хулосатона бирорем. 15 тамошобину шашта лайк. На, биё бигӣ. 15 тамошобин. Тавба. Хеле мешавад. Представить ки бозор мерай, я допустим, я зардолуай, сливай, ягон ҷо мехарӣ, мисол, мерай қишлоқда, мардум да по-любому мегӯй ки на ин бозор медрой тарафи Стеклянный. Ростакӣ мерай, дасти чап мегарди, дуюм, сеюм дукон сливои хушрӯ дора. Правильно мегапа мегӯй? Инами Ба одам Худо 18 нафар. нафар дромагия, 20 20 нафар нафар. 8 лайкай. Ҳашт. Ҳамаш мешава, саломатитон боша, лайко худаш мешава. Мо да саломатии шумову тани сиҳатон дар кора. Мега, бародаро, гаптон надорам, ман да шумо гап надорем. Бузурго гуфтиянд, ки тантон сиҳат боша. На чорт саломатӣ. Айра, ман нагуфтам, ки ака. Акай Амин, биё. Ки гуфта? Калон гуфта? Ку, акай Амин. Родноё, 50 нафар дар ин канале, 28 нафар дар ин канал. Медонам, ки аксарияти бародаро намедонед лайка чӣ хел монед. Эхе, як бор стоп мекунем, болои экрани телефонро мезанем. Асоси эфир ҳамея, бародари азиз, ки ҳамин филми Мероса дар кадом канал партофтан дар кора. Инами қагапай. Аруса ҳайф. Ай шумо фақат як лайк монданае, ки мо бидонем, ки ҳамин кинора 11-ум, 12-ум, 13-ум серияра дар кадом канал бибурорем. Салом алейкум, Даян. 50 нафар дар ин канал, 40 нафар дар ин канал. Шерои нар, просто ки хе як заҳмат бикашен, хе болои экрани телефонтона албе инам хе биҷиқен, дубор лайк мешавад. Ноё, ха, 60 70 нафар дар эфир ҳастем, бародаро. Инам Ёсаминҷон хоҳарай ку, инам ҷа Ёсаминҷон, инам ай мирдашу ба ина чиз интернети мо мирдану ба ҳамаш ҳами Ёсаминҷон лай мемона, мега ба пеш, Ёсаминҷон, Худованд нигаҳбон бошад, бахти сафед, фарзандои солиму солиҳа, ҳамеша тансиҳат бошӣ, хоҳарҷон Ёсамин. Саломат бошен, родноё. Як бор заҳмат бикашен, хе болои экрани телефонтона биҷиқен, ака, бача, 10 лайк дар ҷай, 50 кас дар ҷай, 45 кас дар ҷай. Кадом 60 канале ки нафар. бисёр лайк бигирад, ҳамун канал қисми 11 кинои Мероса мепартоед. Шерои нар, ҳами асоси эфир ҳамияе, ки бисёриёт мегӯян кинора биброрем, кинора. Ина мо меброрем, шерои нар, меброрем. Дар кадом канал биброрем, родноё? Просто шумо дастгирӣ як дона лайка бизанед, мо уҷа маълум мешавад, ки инҷа ҳамаи сарҷам шидани мо ҳамияе, ки бояд ки одамои мирда дар кино зинда шаванд, зиндаҳо бимбиранд, родноё. Алишерҷон, Алишерҷон, хуш омадӣ, Алишер. Гап сари ҳам мерава, ки инҷа як марака одам зиёд шиштагӣ ҳаст. Рафтем, бачаҳо, 70 Э, 80. Алишер, кадоми таре гап неста бита, хелш гиҷои ошинаора, ошинаора ҳаса. Гап бузурге. Мебаремш. Нигоҳ, 80 нафар ҳастай, 12 та лайк. Мана, гап сари меги намезанам лайка, чӣ ба? Мебахшӣ, родной. Ҳа. 7 моҳ шид, ман ҳамин гапа байни мардум да гуфтестам. И айби Чӣ ба ман лайка нест. намезани, родноё, як бор? Чанд бародарое ки мегӯянд, инҷа шумо беҳтарине, шумо аймода беҳтарину беҳтарине, сиҳату саломат бошед, Худо нигаҳбонтон бошад. Ина инҷа хондестем, бародаро, сухани тоҷик ҳамеша бояд сухани нек, дар фикри якдигар бошем, якдигарро дӯст бидорем, дар бораи пешравии якдигармо сухан кунем. Ин дашному ақората ҳамаон ҳама метонем. Метона када. Мега, пеши арбоби хирад мояи имон адаб аст, лоҷарам пешаи мардони сухандон адаб аст. Беадабро ба самовоти бақо манзил нест, дар самовоти бақо манзили мардон адаб аст. Одамизод агар беадаб аст, одам нест, фарқ дар ҷинси бани одаму ҳайвон адаб аст. Кардам аз ақл саволе, ки бигӯ, имон чист? Ақл дар гӯши дилам гуфт, ки имон адаб аст. Барои ҳамун дар бораи адаб, одоб, рафтор гап занем. Ин ақорату дашнома Ҳама метонад. Ин миллати тоҷик бояд ин чиз ҳуруфу хеле миллат набошад, дашному чиз. О, бешараф. О, бешараф. Мара русо дуо додам, бо паъто гирифтан, депортатсиям кардам. Депортатсиям кардам, 7 соат дар аэропорт манам кардам. Ин тоҷико намонем, тоҷико шери нара. Родноё, рафтем, бача, 100 кас шида эфире. Бача, лайка бизанен ку, гапи чап кунен, аки 100 нафар шида. Шерои нар, як бор стоп кунен, хе болои экрани телефоно хе биҷихен, хе а бача мегӯен киноро буброр. Эрами хулосаи эфир ҳамее, ки кино бояд дар кадом канал буброя, родноё? Кадомед ки лайка газават кунен, ҳамун каналда киноро мепартем, родноё. Гап сари як чиз мерава, ки филми Мерос Бешараф ки бешараф? Миянате. Гап сари як чиз мерава, ки филми Мерос сезони дуюмаш ай чӣ сар меша, ки ман соҳиби бахт мешам. Зан мегирад. Марда зинда шида соҳиби бахт меша, аки ҷаёз як аст. Миллатон ке, миллатон? Ма фикр кардам, ки мемра. Капи аз Ма риска бозани шиданиё. Ҳамиана ден як чи ногуфта намона, ки сезони дуюм, 11-ам серия интересный бад мешавад. Ба хотири чӣ? Ба хотире ки долго шид, мардум ждать доранд. Просто дастгирии мардум. Биём, телефон ҳастмонем, серано мегӯян ку чӣ гап гуфтиса. Ба хотири мардум просто бисёри ба ждать доранд. Бесирамон як чӣ мегӯям. Ҳамин я бародар наста, ки ҳамо акаи кала ус кунем, бахтадам қашумш мебарад. Ҳамин чизе шумо мегем, он кора мекунем. Анами кадоми ан гапа гуфта, беҳтарин мухлиси ма. Ана. Вай мумкин ҳамин образода Беҳтарин мухлиси Бисай ма. дӯсти душманат боша. Ҳамин образода нағз бозӣ кардаги, Ҳамо санам роли пеш манфира дошт. барои ҳамо бадат мебинам. Рост, рост. Мара бо беғарзаи повар санам бироварда. Санамо чӣ Ҳамо мегӯяд? санама пеш да бишинад. Биё, биё. Та вообще ки? Биё, сама мухлисо чизе мегӯянд, биё, иҷа бишин, вай санам бара. Биё, хема як. Санамо чӣ мечи тоби? Ту марам драс канамрам, биё. Э, бачаҳо, бача, 150 нафарем дар эфир. Лайка бизанен, шерои нар. Ина, бародаро, шумо чизе мегӯ, истаб ки намебинам та бародаро, Салом, хоҳаро, салом. ҳама чизе мегӯ, ира да ҷои бишинем. Лайка бизанед. Дафш кардем. Дале Назар, салом, хуш омадӣ. Дале Назар устуда. Не. Узбекистон, бародарои Узбекистон, Самарқанду Бухоро, Фарғона, Сурхандарё, ҳамата дӯст медорам. Чӣ филме ки мешава, ҳамаи чизои шуморо мо тамошо мекунем, мо ҳам филмҳое мекунем, дар шумо дахл дорем. Худо нигаҳбон, Худо нигаҳбон. Мусофирбача, саломат бошӣ. Мусофирбача. 200 нафар дар эфир, родной, лайка бизанен охи. Кай туй мехӯре, мега, э бача, туя кай мехӯре, мега? Чӣ зан мекандам туям? Вале е ҷа номаълум аст, шукирам, шукунам Э, номаълум. оли бе се ҷама гуфтим, мега ку бе се ҷама мегум ози. Я маруза 40 қаландар хурдагарано. Салом, ба пеш. Шумоям дар ҳар куҷое бошем, ба пеш, пешравитона мехоҳем. Ҳамеша сиҳату саломат бошем. Пешравии шумо пешравии мо, пешравии мо истироҳати шумо. Ҳамихеш? Ман намедонам, ҳамун лайка биҷиқан охи нашавара. Бародаро, ами канал мо киноро мекунем, ами ютуби ами бародари исар бибинам та Ина мара ютуби бинем. Бародара маҳкам кардагиан, чорниш кардагиан, инера нав сала мехоҳем. Мо белиш кунем. Ами серияи 10 сар додем, кам чиз гирифт. О, просмотр кам гирифт. Ютуб кор намекард. Ҳамира мехоҳем, ки камтар зиёдтар шавад, серияи 11, 12, 13 шавад, дар ҳамин канал сартем барои шумо. Ба худона, бародарҷоно, ҳар коре мекунем барои шумо. Як ҷугичаи ваҳдат мега, ки ҳамин Ма виза ҳамсака то дар пахре. дар пеш бишиноне, мега, ман ҳам дӯстуш медорам, мега, туро мега, як ҷуги. Ман нафаҳмидам, худкуши бегона парвар, я та дӯст сара мекунем, я та пеш файроду мекунем. Духтури гохта гап нест. Саломат бошед. Духтари гов мегӯен, хар мегӯен. Хай, яка мисол, дар ҳар филм мара як чита духтари гов даги, як чита духтари хар, духтари Доктор, доктор. Барои мо ҳамата дӯст Ака медорем. Шомурод, меъдаи гов дард мекунад. Чӣ корш кунем? Панкратин бите, панкратин омез, гугл. Бо ду дона натарша, ду та мумкин нест. Гугл битинаш. Вали масъалаи гову харамоне, масъалаи кинои амира бинем. Ки? Духтарака меган хушбӯ. Чаро намега? Шуморо мегӯям, хоҳарҷон. Як таъриф ай тарафи тамошобинон. Раҳмат бошон. Ташаккур. Поври мо яки на. Марҳамат, Э, шумо ташаккур. комментарро хондастин, а? Аа. Боз бе ман ихе кунам. Ихе то бутам. Ай, варианти хуб. Ёх, мо бинем, хати ба гав занем. Охи дидан гирифт. Мо худона бинем дараҷа. Манам хе дидан гирифт, худам телефон дидестин. Сӯза, сӯза. Родной, лайка бизанем болои экрантона, шерои на, ин болои экран телефонотона заҳмат нашава, бизанед. Мез бутем, мега. 180 нафар ай қариб дар эфир, бародаро, 180 нафар. Да кино номам агарам санам боно. Ҳамин духтар шу Бисёра мегира. Санам гуфтесия. Ҳамин духтар шу мегира, ира мо намедонем, ира падару Ин модараш. муҷарраб мемура. Ира падару модараш медонад, ба худо, дар бораи духтар О, намедонад. Даре Назаров, о, олям, о, озай, ту ма дур шид бидем. Ака Гап Самара нест. гав Ту надеҳ. рафте Ака Самар сево. гап нест. Съёмка, пиёнка кадесен, Даре ҷон. Добрый. Газуи, родной ё, газуи, шерои нар, лайка бизанед, одамои навдуромадагӣ. Одамои навдуромадагӣ, болои экрани телефонтонро ду бор биҷихен, лайк мешавад. Раҳмат, раҳмат. Ина, инами гапи беҳтарина бинда. Ина би фаришта. Фаришта чӣ мега? Гӯш кардасти? Беҳтарин Чамион хусури ман камера хароб. Беҳтарин актёроин мега. И айда сухани беҳтарин дига нест, ба худо. Шумо Азор раҳмат. беҳтарин инсоное, ки вақти бузурги худтона дареғ надошта, хов накарда, ҳамои эфир донада чақчақ дорад. Ҳамидов Эмомалӣ, ева чатвет наметен, куҷо сақолиш бирем? Мо инҷа чорта истодагем, брат. Та худи Владивосток истодаи, гап зада изо намекашӣ. О, мардем гу. Ма туда намерам сақоли ку. Бозам вай мумкин бача ёш боша. Сурхандар. Мо дар бораи духтара Сурхандарё, салом. Салом, салом ба бародарои Сурхандарё. Сурхандарё, тоҷико, Худованд нигаҳбон бошатона, саломату сарбаланд бошен. Сурхандарё, Фарғона, Самарқанд, Бухоро. Самарқанд канду ман ба дониш ки фиган аз тош табеҳӣ ҳамеша тахубӣ. Худо нигаҳбонтон. Мурчамиён не, хусури ман кай мебуда? Дар бораи хусури ман баъд ауҷа гап занем. Дасари ҷингала акамра. Марданин танес панҷшанбега ман рафтагиам. Айноми занои ғариб омада, салом ҳама ҳактон, соқи саломат бошем, пеш фарзандакотон бигардем, биёен ҳама занакои занои ғариб, ғариб, марду Худованд занон. нигаҳбонтон бошад. Мара усо доду. Шумо модарҷонои ман ҳастем, ки барои ризқу рӯзии фарзандотон ватана тарк кардем, мулки ғариб рафта, қадар азобу машаққату заҳмат кашидем. Худованд пеш ай ҳама шуморо нигаҳбон бошад, сиҳат саломат пеши фарзандо биёен. Сӯзани ту аз сутуни қасри тилло қимат аст, модар. Рӯи тӯлонии ту аз рӯи дунё қимат аст. Бе ту хуш фоле намонад дар ҷаҳон, ҷои ту холӣ намонад дар ҷаҳон. Ҷои шумо ҳамеша дар инҷа шуморо интизорай, модарҷонои азиз. Худо нигаҳбонтон. Шога ба пеш, шумоям ба пеш, дар ҳар куҷое бошем. Ака, хита савол додесан, ки хусури ман кай мерӯя? Дар бораи хисри ман дар инҷа гап намезанем, дар инҷа дар бораи филми Мерос. Хисри ман 17-ум ё 17-ум ё 18-ум мебурояд. Дар бораи оли филми Мерос мо чӣ кор кунем, ҳамин филма пешкаши шумо кунем. Агар бинем, ки хайр, бинем, ҳаводоро, мухлисон бештар бошад. Гапа бин, Мирон 0383. Эй, духтари хишрӯ, ча адои ту шудам. Инам мегӯям. Адои ту шудам. Як бор туро дидаму девона шудам. Раҳмат бигӯша, бародар. Безори Раҳмат. туям андар ин девонаи хеш. Наски дагав нест ном. Мардум, 80 нафарен, лайка бизанед. А бача, лайка 27 нахесесай. Омади тоха, о, дами хубе, ин кино Салам, дам биё хегандаи, пеши хеле худам. одами зур. Салам шидам ман. Хуш омадӣ, тоха. Беҳрӯз Аҳмадов, неки киноро ин ҷингора зур газарон. Ура кикал кишт, ман гизава шудам. Гуфтам, бирам бикушам та. Як муш. Айночорӣ як муш занан сари ман, сари ман, дилам дар мекунад. Нест? Аввал нагуфтим номи кино. Номи кино Мерос. Мерос. Ҳама каса хуш омаден, лайка бизанед. Шога. Ҳам дар канали Шога. Сафаров, ҳам дар дар 70 канали Шога, тура Ҳаҷпарше. меган охи. 70 нафар тамошобин, 31 та лайк, ҳазор айб. Эй, канали ман Ӯ, ба хотири санам ян аму лайка задестан, ки Ту даги. 31 аст, 131 нафаре, ки бародарои ма Тугре. дорам. Худо ҳама Ахираи ман нигаҳбон бошад. салам мешам чи? Ҳамин як Беги, мешава, рафтем. Я лайкиву якта подписать чиз кунед. 131 Родной ё. нафар, бародарҷонои ман, Худо нигаҳбонтон. Ҳамо ака дар О. кино духовка рост мекард. Вай, ног ман духовка сумё, ту мане чӣ кор кардӣ ту манҷа? Я ман, ну ака, фаза да фаз, ну не хону, ман туя мехӯрам, ман барои мембурам. Не, асал, ман туя мембурам, ман мехӯрам. Э, ман барои Духовка расоз ки, кам гап зад. Е, Мардак барин гап зан. Асал як минут бима. Мардак барин, ту мардаку. Овозата занак барин. Ман ҳамун рафтам, духовкаи туро соз мекунам. Ой, бия, Асалҷон, ман мефаҳмам. Ман духовкаи туро соз мекунам, ҳам панир мепазӣ, ҳам нонбой. Майли. Фазаша дар фаз мондаги шумо. Фаз дар фаз мо давлу номад. Зинда бошед. Тура дуо додагиам. Сараби. Бародарон, на ба умеди урус чен. Пеши бобои Ғафур. Ҷа нависаган ки урусо дуо додаган. Пеш вақто урусо дуо момедан. Ҳозир на ба умеди урус шен, на ба умеди дига мамлакато. Ҳамеша урус айхимон мондем. Ягон кас на дуҳот мета, на дастгирӣ мекунад. Худованд аввал шуморо бита, хитона бита, баъд ба дигарора. Ба умеди ягон кас Бале, бале. Худо нигаҳбон. Шамхона мерам, мегӯяд дастаи Санама. Ошиқ Айғамаи шудам Санама. ба ҳусну ҷамоли ту. Самад, Хамад, худохӯрӣ намере. Мега, ошиқ шудам ба ҳусну ҷамоли ту, бародар. Ман не, Санам дежа. Салам. Ма салам шудим, ак тамом. Аки хай биё ма. Аги бародари ман мешам, хов нарафтан, шуморо салам мегам. Ном эҷод кардям. Гап нест, ҳаматонда гап нест, мардум. Рӯй кардям. И додар ман ай Россия рӯй кардям. Вали утик шайқафо рӯй мекунан. Утик, утика гуфтам, мегам. Пакет чӣ дошт? Я утик рӯй мек. Пакет чӣ? Салом, салом аз Москав. Салом, бародарои Москав, Худо нигаҳбонтон боша. Ҳамеша худтона эҳтиёт кунед, ҳамин тоҷик якдигартона даст якдигартона бигирад. И пала мала давлати савлат и ҳамаш мега, аз моли ҷаҳон насиби мо як кафан аст, ӯрам ба гумон аст ки бар ино мехеле мардигариву инсонгариву ватандӯстиву ин ё мемона. И якдигара фиреб кардан, ҳаққи якдигара худо мегзара. Барои ҳамин дар Москав якдигартона ҳурмати иззат кунед. Худо Яке нигаҳбон. Натури фарқияти мардуми хелмон дар Москав нисбати дар Тоҷикистон будан хеле разница. Хеле ман рафтам. Чӣ ма бугӯ? Ман ҳар сол як партия мерам, мисол. Ярес мерам Москва, дафар мегардам. Шахсиятое ки дар уҷа мебинам, иззату ҳурматаш нисбати мардуми хелмон гарен. Айнами бачаҳои Люблино, салом ба шумо. О, ай Садавод ба мардуми Люблино салом. Бачако, Барои чӣ? Лайк, лайка задан бигире ки чота наҷим бидеста, илтимос, лайк шапак кне, хотире неми. Барои чӣ, яка калам? Барои чӣ мегум, разница дора мардуми муҳоҷире ки дурай ватанай, ҳурматаш нисбати одамое ки навмераванд дар ин ҷаҳон гарани бисёр. Барои чӣ? Барое ки ман рафтам, инами як муддати муайяне ки дар хориҷи кишвар будем, дар ғарибӣ будем, нисбати ман дига хеле рафтуомад доштам. Беҳтарин ай. Дига хел, мисол, муносибат доштам. Барои чӣ ки ман ай ватан нарафтам, беғарз ае ки гарчанде мо ҳунармандем, мо нақшофарем ки дар филмҳо, дар клипҳо иштирок мекунем, ба худо дид чун дига аюе ки, мисол, дар дохили Тоҷикистонем. Ба хотири ҳам салам гап чап салом. О, бачаҳои Лубино нигаҳбонтон боша, бачаҳои Москва ҳамата. Ҳозир ҳамин ҳозире ки ина мо сухан кардастем, ҳамаи бачаҳои ғариббача, ин бачаҳое ки дар иҷа ҳамаш хованд, хованд, хови мастанд, лекин ғариббачаҳо, Худованд нигаҳбонтон боша. Ана вая бародар ни хеле байт мехона, акха инҷа сурудшон бихонам, я сурудшон мехонам бадар. Барои бачаҳои Питерам, а? Питер, Лубино, Москва, любой. Ленинград, инами. Я бор стоп кунан, лайка бизанан, ака, 58 нафаро, 58 нафар. Я стоп, лайк чапак. Я суруд ба ман мехонам. Овоза ҷур кардам мегӯ. До, до. 33 лайк дига боло нарафтеста. Ҳамин лайко чанд шава, 50 чанд шава, як суруд. 49 нафар, айнаким 33 лайка. Ина хе боло экран телефонтона ду бор биҷиқен, шерои нар. Топайте. Ҳамин лайкора 50 та кунед. Топайте, топайте. Бизанен. 50 лайк кунед, як суруд барои ин суруд, барои ғариббачаҳое, ин ғарибе ки аз хоки ватан дар ғарибӣ меҳнату заҳмат. Ана. Барои анам бачаҳо як сурудтон мехонем. Стоп кунед, як бор хе боло экрантона биҷиқен, радноё. Се лайк бикунед, ҳамин чие се борӣ биҷиқиш тафшикам. Лайк монитон беҳад. Сс сс, ба худо, радноё, хе боло экран. Чанд касо хеле меган лайк, ҳамин лайк номушам хел мези биаса Аҳмад лайк. Дач меги лайк. Ҳамин не лайк, ҳамин чизи миёй не ки баъд номуш мези. Лайк ҳичи безебӣ надорад. Лайк. Кажи суди камери спорт. Абдуҷаббор, бачаҳои Питер, хуш омадед, хуш омадед, ҳама каса лайк кардани, бачако. Бачаҳои Люблино, Садавод. Бачаҳои Питер, Новосибирск, Сист, бародаро. Челябинск. Яхе болои экрана биҷихен ду бор. Бино шерои нар уҷа дар тамоми авлоду аҷдодои мо дар уҷай Худованд ҳамата бачаҳои Лубино нигаҳбон бошад. Шумо урусҳоро даъватен. Бачаҳои Лубино Худованд нигаҳбонтон бошад. Саҳнача бозӣ кунед, шумо хоҳиш. Оли 53 лайк шавад, гуфтем аввал. Э, бача, лайка бизанем, ба худо, бача, ай 31 нахистеса чота. Майли. Майли, лайк. 50 лайк шава, ҳам саҳна бозӣ мекунем, ҳам сурудшо мехонем. Бачаҳои Дамадеду аэропорт. 50 лайк шуд, я Бачаҳои саҳнача. Дамадедов, ҳамин тоҷикое ки аэропорта кам тараги хеле стоп мешаванд, кӯшиш кунед ҳамин дасти якдигар бигиранд, ҳамин Дамадедов буро реншон тамуҷа ё хушон документҳошонро тоғрӣ мекунанд. Худо нигаҳбоншон. Биё кура. Ту бачаҳо лайк шапак кунед. Сист, ба худо, сист, сист. Э, кали зада, кали хира. Э. Гап надорӣ, лайк. Хай. Чӣ шиша инҷа одих кардаи хел? А? Ҳайда бижуд. Бенҷа. Ҳамон эфир дозест. Эй, вақти шеф дурума, ҷо то мехестем, ҳозир бо пулдор шидем, а? Саҳар барвақт чизи чораи мара ҷамъ кунӣ ҳар дод. Фаҳмидӣ? Ҳар дака. Чизи чорама ҷамъ кунӣ хишвак, ма кати янгат Анталия дамгирӣ мерам. Фаҳмидӣ? Охи раис, дар ин корхона ғайри формаи ма ва и дига ягон чиз надорӣ. Чихе надорам. Як Медонам, туфли дорӣ, ҳама 24 чиз ҷо мара ҳамро мепӯшӣ. Гӯш кун, телефон дар гирён моне, барвақттар хоб рен, о, саҳар барвақт мара рост мегирен аэропорт. Фаҳмидӣ? Хаҷала барем. Фаҳмидӣ, на? Барои чанд Давай, гардиш. саҳар тайёр шед. Рафтем. Вале бе раис. Не, не, хоб рен барвақттар. Э, раис. Я соат инҷа биё. Э, я соат инҷа биё. Э, бера сари карат бомурум, раис, я инҷа биё. Э, биё бугӯш. Мардум, 50 лайк кунед, 50 лайк кунед, саҳнаҳои беҳтарин нишон метем, мардум. Бе кадом аэропорт? Ҳама лайка бизанед, мардум. Лайк. Во-первых, хаб ки я соат зан раис. Я соат хаб ки зан чандеси. Зани раис нест, шӯи раис, яъне хаб ки. Гап сари ӯ мерава, раисҷон. Дар ин хона мо на ягон чӣ дорем, ки мисол саҳар барвақт хезем. Туда кофе надорем, ки тайёр кунем. Худмо кофе надорем, ки бихӯрем, шоби хобмо набара саҳар. Хеле соат 3 ши. То рӯзмон метӣ? Пулои мара ине ҷамъ кардам, баъди мара паронданам мара. Э, онай ҳамин пула. Ёбана жизнь буда. Мала! Баги баъд аз сари қабрат бизор. Не, фарши яда мешавам, фарши. Э, та бара. Саша бек. Та ҳамин қасол буда, аром хурда зиндагӣ. Шумо сефи мара ҳуй кардем, пулора гирифте. Э, та баги глани мо дасти ростем туғрия. Тамом шид, ма Ҳамира гирифтам. биги Баги раис. дар сари қабрат Раис мезани. Раис мегӯяд: гаҳ гаҳ хӯру, кам кам хӯру, пинҳон хӯру. Биги гап шаизе. Эй, да чувство намекунам. Мезани, э, мезани, хеле мешава, авансия ту метад. Раис, худо нигаҳбон. Мезани, мечаспад. Мемони ҳалол зиндагӣ. Хеле ха қизиқ надошта бошӣ. Бара ки ҷои бефора. Та янгарамон. Дар шумо бовар кунам. Целости, сохранности. Чӣ хеле аст, ҳамон хеле биё қабулш кун. Ане? Салом айнами. Не, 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 ҳам чӣ хеле меган? Меган пул бите, ҳамсоя хуб бихар, ту пул дорӣ, коргари хуб харидӣ. Бародарои шаҳри Ёвон, Худованд нигаҳбонтон бошад. Янгаҷон бишӣ. Як бисту чанд та бародар дорем аз шаҳри Ёвон, ҳамата Худованд нигаҳбон, беҳтарин бародароем. Адабу ҷоном. Ҷоном. Эй, гап нест, Шумо гап нест, шумо бачо лайка, илтимос, лайка як шабда ҳафта буд мегиред. нахандида будем. Хел бихандем. Мегӯм ки ҳамин Ханда ду рӯз. Бачо ҳамин саҳнаро бозӣ кардан, ҳар як чи худиш дар худиш ҷо дошта, а? Ҳам хеле, не? Не? Ами Гӯш пул, кун. ами пулам дар киса ҷо дорад. Гӯш кун, ҳамин филма филм дар дига хелая, мисол, ҳам хеле склейкаш дар рафтан мегирад. И хел шуда, а? Ки? Бале, бале. Боши, бразон. Нолдано. Миннатдорем, саломат бошед. Мо ҳам аз шумо миннатдорем, ки вақти бузургтона тариқ надошта. Ин хеле прямой эфир касем. Худо нигаҳбонтон бошад. Шерои нар, шерои нар гуфти абу даббартонем. Родной. Бо абу чихле родной ношиги Шавкат. Шавкат. О, ила киштем, бо зинда шид. Аки поли накиштам генаш. Бародарон, нимкола киш бидем, короче. Соҳиби филма зери кафкӯбиҳои шумо вориди саҳна мекунем. Зери кафкӯбиҳо. Раис, биё. Зери кафкӯбиҳо. Раис, биё. Марамад Аминҷон. Дроҳа. Биё. Бо гила, биё, биё. Соҳиби филм сари фарзанд рафт. Мега бародари Қурғонӣ. Иски телефон табо? Пеш мега чанга Москва. Гапа надорам, мардами Тоҷикистона, тоҷикзабон мада усто дар кор, ки устоҳои русо дошт. Шомурод, я бояд бихон. Рафтем. Лайк Мега чанд шид? Тоха. 34. Тоха, Тоха мега ҳамаш зураи шога надоря. Майли, бародар Тохаҷон, ман намедонам. Матлуботи Қурғон. Мардум. Ба пеш ҷингиламон. Раҳмат, раҳмат, касое ки мӯи сари мара қадр мекунанд. Мардум, як читон мехоҳам. Ана 40 нафар тамошобини, 34 та лайк. Ман ихо калон метавонам дар пеши экран лайк абиҷиқем, мардум. Ҳичи намерасам. Лайк бепула чима намезанен, шерои нар? Не, акаран ке шояд дошта бошам. Ки сама Не. сам. Родной, просто назадесан лайка, шерои нар. Ёвон зурая, фақат шогаву сарҷинҷала надорая. Ёвон зурая, ки ман саломат бикунам, як дастагуле баста равонат бикунам. Зурая, бародаро ҳама зурай. Ман мегум ку чанд та бародарое дорам, ки мехоҳем, мешинем, суҳбат мекунем, бародарои зурай дар ҳақиқат. Хата намедонам. Мега бародар ҳаму чӣ корея. Ҳаму ака ҷингала питани чӣ хел боша? Бародарон, нашоти питани хела мегум, ки расходи ма кам аст, рафай мотор 1.5 гибрид. Хоки хнак. Беташ. Оҳа. Акай калне ки зур мебоза рола. Зурай худаш. Исроилҷон, азор раҳмат, саломат бошӣ. Акай кала чиба фақат дар ролои бад мемоне? Охи худаш худҳамгарӣ надорад. Мебахш, ака, роша гуфтам. Фаришта Ба мега, худо. фаришта мега, О, фаришта фаришта мега, оқа фариштае не. Фаришта мега, ба чанд бор лайк мондум. Чия лайк мондӣ? Амира? Мардум, мардум, синамо, филм, клип, ҳар он чизеро пешкаши шумо мегардонанд, ки дар асос одамизод ӯ хеле нест. Дар ҳар филме ки мисол мебинед, ин шахсията мара, и акама, инаи ира. Сана. Санаме чи месӯзони повар. Повар. Мисол, ҳар он ролое ки мисол ё бозӣ мекунанд, мо бозӣ мекунем, дар ҳаёт ин шахсиятҳо нест. Бисёр одамизод мефаҳма, бисёр одамизод намефаҳма ва душмон мекунад ва ҳақорат мекунад, ки ҳей, итари, утари, ҳей, утари. Театр, кино инъикосгари ҳаёти ҳозираи мардумай. Ҳар он чизе ки мардум дар ҳаёт мебина, кино, театр ҳамира пешкашаш мекунад, ки дар асл мардум бибина, ки чӣ гап рӯй додестай, чӣ хел одамизод ҳаст дар рӯи замин. Бисёр одамизод дарк мекунад, ки ҳамин реально ҳамин кор ҳастай. Ҳамун шахсията душмон мекунад, ӯ ба иззати нафсаш мераса. Но дар ҳаёт ҳамин кал хай, худованд мӯи сараш надодай, но беҳтарин шахсият, беҳтарин инсонай акай Алидинҷонов аз он ҷумла. Ина бес, ина. Исроил Абдулоев: ман мухлиси ҳами акаи калам, акаи Калҷон ба пеш. Саломат, Ака саломат номат бош. ба ҳами бадии чиш дай кал. Саломат бошӣ. Бо миннатдор, Меҳроншоҳам. Бо миннатдор. Саломат бошӣ. Кал Саломат номи бошам. кал, кал номи бад нест ку, ака. Не, мега Просто ман кал. мухлиси ҳаминам. На самом деле, ба худо ку, ман худам ина телефон мегам, мегам, ки ту занг задани? Ман мегум, ба хам кал. Ман кал мегам, ба худо, ман ягон, ба худо қасам, ягон чи бада. Агар тира муғдор бигӯ, қар мекунад. Қар мекунам, бале, нестам. Набури. Нестам. Ба санама ман Гаффор шам намешавад. Мешавад ё не? Ҳами ки нависта? Оли ҷамо ҳастем. Абдурахмон. Ки Абдурахмон Давлатов нависа, ки ба ҳамин санама ма Ғафур Ҳол шама. инҷа мо ҳастем. Бобои Ғафур намедонем, меша намеша, мо хеле чизро намедонем, бародар масакта. Ҳеч санаме. Санаме чӣ меши тоби? Абдурахмон мега, ки санам Пики лайк. ҳами боғ фидои як тори мӯи сарат боғ дошта, шафтолу дорне боға. Не, ман гелоса дӯст медорам. Гелос дора боғы. Э, хирсакча, Аллоҳ нигаҳбонат боша, мегам. Хирсакча тез. Саломат. Агар хук мегуфт, ман хирсра гуфтагиам, тамом гуфтам. Э, хирса. Хирсакча, карта тамоя чойпали дрои кунам, ба худо. Дар инстаграмам навис. Э. Чой намехӯрам, хай, ба ҳар ҳол рӯи хотирита. Николай Бегазар мега, ки по-русски говорите. Хагум чи бигирем русскати ҷа. Санам ба пеш. Акай кал, худо чагам омадӣ, дар клипи қадам қабул бозӣ кардӣ. Чи? Акай кал худо Чагам. Чагам омадӣ. Дар клипи қадам қурбон буд. О, рост, рост. Саломат бошӣ. Инҷа майда будӣ, ама калон шудӣ. Абдурахмон Давлатов, ҳами ҷингиламӯи сағира скромный, ама қати штагим дак ҷо. Так. Не может быть, намедонам. Не, баъд боғша ҳами Абдурахмон нагуфт, ки боғаш Вы, гелос дора ё не, не? не, Николай Бекжанов, вы откуда? Мы все люди из Таджикистана, которые родились в Таджикистане, живем в Таджикистане. Скорее всего, мы все в Душанбе. Да? Да. Салом, Германия. Опа, погоди. Ахтун, ахтун. На. Хай, дальше верим. Так. Сабдам, там часпонди, ки муй сар часпонда. Э, бача, масъалаи утик чӣ шид охи? Баъдака хош буд. Ӯ майкаш ҷин шида масъала. Бачаҳо, тайёр шед, миёна сахт банден. Мепарем. Билетҳоро гирифтем. Шога насиб, насиб ватан равем. Хитая зиёфат ба ёвон. 50 лайк шид, гуфтем суруду чиз мехонем. Нашида хиёна Нашида шогоро. 50. Хуҷаба салом. Привет, привет. 53 лайк шава, ин хеле чоркаса як саҳна бозӣ мекунем, як монолог мехонем, як сурудро мехонем. Меша 53 лайк шава, як суруд мехонем, як суруди модар ё ғарибӣ, чизе ки худтон бинависем, мехонем, як монологи модар ватан мехонем, як саҳнатон бозӣ мекунем. 53 лайк шава, худо нигаҳбонтон. Бо чӣ мефаҳмам? Ҳаракат кунед, родной о, одам аста, лайка бизанед. Бизанед, ну ка саҳнаи фасонка ти сурудош. Ютуб да, ман намедонам кира мега шери Да, нари. ба худо, Касе серия ки тамошо шери мекунем. нари, хитам шери нари, як ма дар бораи шери нари хеле зиёд. Худо нигаҳбон. Соли 2004 мешиносам. Дале Назаров. Саломат бошӣ, акай Дале, саломат бошӣ. Шога, ами шога. Зинда бошӣ, акай Дале. Ҳами кала гифт давонем. Хорошо. Ҳами сари нозук, ки ҷошаи нозук. Ҳами сари нозук гифт дай, бародаро. Ку хе шак шак шикер нисте, ки хирхир мекунад. Сари кала гуфта. Бародаро, ҳами сар Эй, гифт. хеле, ҳами сари кала. Я соат хаб ки, брат. Ҳами сар гифт дай. Касое ки аз 60 лайк зиёд мемонанд. 53. Як 53 айтай. 60 лайк. Сабр ки там. Як 60 лайк зиёд мешава. Як шалабани сар. Слово держу. Ака, хай, аз шалабани да қала намехед, не? Як ака. Туғра шалабани. Хирса, гапат надорам. Желание дори билет гирим та биёи Акай Германия? Бахтиёр. Германия мардак вори. Олби. Ҷасур, Пас ҳамун газане. ҷасуре ки мега чойпулӣ роед мекунем, ку ҳамон. Бес, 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 бес. Мега нависай. Я сол қаф. Далер Назар нависай. Ки нависа? Эй, бе, Далер Назар, Акай хунам вақт Бахтиёр, надорам. мужики зури. Ма аз соли 2024 мешиносум та. Ягон чи бугу, Далер. Да, 2004 Далерҷон. 24 не. 2004. 2004. Далеҷон, саломат бошӣ. Далеҷон, зинда бошӣ. Э, бе, мара ки коми Германия ки гуфт? Ҷасур. Ҷасурҷон, Герман. Мера Германия. Ахтун, фахтун, махтун. Ватсап да бинависа. Тоҷикира ба зур гап мезанӣ, ту куҷо мера Э, Германия? туғра здан, ма ҳам коми рафтаем, мардак рӯи кор кистай. Байни тоҷик. О, гишнаф мони чӣ мегӯй? Туғри ҳамин лавзи гангал бой зод ки одам мефаҳмад. О, ямо мегарди гиндимо ёд мегирӣ. Баъд ёд мегирӣ, махан, махан, фахан гуфта ёд мегирӣ ҳамон чӣ. Миём, ака, нависам. Шнайдер, Шнайдер. Суруди ғарибӣ якта шав, бародаро, 53 та лайк шавад. Э, бародар. Ай, 34 наҷунбида. Продюсер, бародар, режиссёр. Бародар режиссёр, иҷа биё. Ҷасур, номерота навис. Боз як дақиқа. Навис, братан, да инстаграми ма Самарҷон Ёр Муҳаммад. Родноё, я бор ами стоп кен, хе болои экрана бизанен, охи, шерои нар. 34 та лайка, 16 лайки дига бизанен, суруда сар кунам. Модар шава ё ғарибӣ шава, бародаро, лайка бизанен. 53 та гуфтагем, 33 таш даге бизанен. Ҳам монологи модар мехонем, ҳам суруди ғарибӣ. Чизе ки хоҳиш дорем, инҷа бинависем, мехонем, бародар. Тамом, родноё, я бор Чӣ бигем тона, бародар? Бо ина чико кунан, родноё, ай шумо нами қакор фақат хе болои экран телефонта ду бор хе биза, лайк меша, тамом. Э, бародарҷонам, чиликотон дар мекунем, я лайка ҳамро биҷақин, вай на пул мехӯра, на ҳичи. Уҷа меган ки можно по русскому языку? Конечно, можно. Просто не знаем, о чем разговаривать с вами. Тут речь идет о фильме Мерос. Мерос по-русски чӣ меша? Наследство. Наследство. Эфира поделиться. Наследство, тема идет на фильме «Наследство». Тут актеры этого фильма находятся, разговаривают на эту тему. Вот тема о чем идет. Бачо, лайк, лайк абоне ки. И ставьте лайк, 15 лайк я. Саҳнаи зур мешавада. Суруда мешава, саҳна мешава. Тачманшер ҳаст прямой эфирда. О, ҳастай, ҳастай. Ҳами гохе вақт хидм ку. Ҳастай. Ҳами Ҳа, гапа салай ростиш, камера монед. Гохе вақт ягон ҷои дурда бошем, ягон ҷода мешинам, ҳами ягон барнома тамошо кардан, прямой эфира исусу. Бовар кам одамо мегирад. Иша кадом канали боша, мегам. Ха, лайка бизане, хе инами тамошо дорам ку, хишм наметана лайка бизанам, хеле хиш наме. Я хеле хиш наметана ки я зур бизани, пасара кунен. Ина. Лайкотона нагирен. Яке хеле инам хеле ду мезаниш мера, оқа кори нестам, не ки хидма ан кора намекардам. Охир, Ама шуморо мегум ки бикунен ами корро. Ака ка. Ҷон. Тема да бораи уна мерава ки масалан я лайк монӣ ра қа зур бизан. Боз як аз не хеле канахича. Мардак вори лайк намонанд, ма т. Лох. А чӣ ба д и? Ох, кал. Калохи. 37 лайк шуд, мардам, як ҳаракат Гап кунед. сар инами мерава. 50 лайк шава, як саҳнаи Я борам хеле кия ки беҳтарин. мешава охе. Охе, ма бора серано. Кал кинои хендалшод кай меброя? Инада ишам як лайк аз ман. Гап нест, Олим. Уважуха, братан. Ана номи кино. Ана кинои зур, не ки молодец. Хелдаршолдер? Панда лайк. Мардум. Некам хали реклама шава, зури бад мешава. Хабки аслан. Ман рафт. Ман дига ман. Ей, ҷияни мана хеле нагин. Э, накуда шадорам. Ҳозир ман мебиём. Таҷ паншер бизанем, бародар азиз, меброя. Роднои ма, ассалому алайкум як бори дига ҳама каса, бародаро, я стоп кунен ҳамин болои экрани телефонтона, бача, қинаем хе лайк задан. Ҳамат мепурсен ки кино чӣ шид, кино кай меброя, киноро дар ки ҷо меброрӣ. Охи, ҳам ху лайка бизанен, шерои нар, ки ҳам киноро мо биброрем, охи, даномтон садқа, бача, 37 лайка, я стоп кунем, бизанен да як суруди модар шава, чиста барои мардуми гуфти гапҳо ғариб дам бигиран, кайфошона бигиран. Родноё, я стоп кунен, я та лайка бизанен, қинестай. Тап тап болои экран телефон та бизан, 37 дона лайка, 13 дона лайки дигара бизанен, сараш кина. Охи, ба мегӯен ки кино кай меброя, бача, киноро, бародарои азиз, когда хеле лайк мемонен, хеле дастгирӣ мекунен, хуб киноро, бародаро, бироварданаш қиная. Инро я чиса ба назар бигирен, шерои нар. Ай шумо я дастгирия, я просмотр, я лайк, и всё. Ҳаракат кунем, бачаҳо, ча. О, привет, привет, ай Мазори Шариф, привет. Саломат бошӣ. Ози меояд ҷингиламӯй, ози меояд. Ҷингиламӯй меояд, 12 та лайк дигара бизанен, ҷингиламӯй меояд. Чи духтари Алик, фарёд дорам, биё. Духтари гов ози рафт ҳамҷа як гова доруи панкратин додест, ози меояд. Мазори Шариф, хуш омадед. О, Афғонистон, Афғонистон, хуш омадед. Хуш келибсиз. Так. Чӣ шид охи, пулора гирифтам. Мара парондан, пулора шогирдон ёфтам, печондам. Всем ассаламу алейкум, дорогие господа, ladies and gentlemen. Ана. Ҳамон духтара дур наварен, ҳамон наздики намоян. Чӣ ба ҳозир ҳамин дани момент? Хай, рост мега, бача бачара неинтересно. Зо, зо, зо. Биёед, духтар. Биё инҷа. Оз ба як дақиқа. О, салом, Бадахшон, ба марзи Бадахшон салом. Боз як саҳна, боз як суруди зурто мехона, ягон саҳнаак бозито мекунам. Ҳамин одами ахмақ ахмақиша мекуна по-любому. Охай, тера ки мега, 3 метра либоса агар тоб де. 3 метр мафия. Ҳаракат кардаса ки чикор кунам, ки мира биҷиқо. Худат худат 1.5 метр ҳасти, нести 3 метра. Санама ҳайф наке, муҷинҷила. Рафтем, салом алейкум, ман. Я суол хаб кун. Салом алейкум, мардум боли. Ман бомерамо. Фақат хати гавзане, я бор шумо гавзане, я бори ду бор бародарои ма гавзана. Охай, тари гап занем, ма да гап наметану. Ту гавзани, ма гӯш. Охи, ма да ягон гап нест. Бизанед лайка барои Санам, барои духтури гов ё барои кал. Ман рафтам. Баракат даҳам хонадон. Хоби ширин, клиентҳо коми мехеза бихеза. Мечтагиш тайёриша бинам. Живой. Гирья ку, гирья потом. Всё. Бародаро, 84 нафарем, бизанед лайка барои Санам, барои духтури гов ё барои кал. 84 нафар, ҳамин ялайкира биҷиқи, 84 та мешавад. Мо чор каса як суруди модар мехонем, як монологи модар мехонем, як монологи ватан. Ҳамин ватане ки ин рӯзи қадар табиати зебоу модару бобоу бибиҳои мо дар ҷа зиндагӣ дорад, ира дӯст надоштан ку гуноҳае. Мада неинтересный шид. Наистян ки лайк, лайка шумо мехӯрда бошед, чикор мекунед? Лайка мо намехӯрем, лайка мегирен, пову наметем, авқотмон мекунен пову. Не ки ҳамаша муҷинҷила мехӯра. Мӯйсаҷинҷала? Не, ба Мага кала лайка мо нараса, мегӯ не ба- мехӯран, мо лайка намехӯрем. Хомхом куҷо мехӯрем? Мегирен, ай да метем, ай духтара да метем, мепазаш. Мепазаш, ба мехӯрем, а? Бачако? Хок айда саждам, я руша сия мекунам. Ина я бародар мега, ина ма я лайк, саломат бошед, ина беминат. Акай Самар, ҷота алишка қати духтар. Вай, ман мурам. Ҷома алиш кунам? Тани. Ҷои Самар да бишинам? Самар, сухан. Ҳам бародарон. Ҷота бишинам? Бародарон. Давно бояд. Дест як ман ноз кардам, ман санам ку. Бобои Ғаффор. Гӯсфандоро сар диҳед. Рамад Абдуроя бурата. Ё соат кози. Мардум, и қадар кӯшиш кардестем, и қадар гуфтестем, не ки лайкотон беҳад сусти бадай, беҳад сусти Чанд та бадай. шуда? Лайка задам мегирем, бачако, лайка. Бародарое ки ҳозир дани момент дар омадан тамошо доранд. Намедонам ки Кал, бес ина бе чи нависа? Кал. Салом. Салом, салом, Ина салом. бес я бародар чи нависа? Нишон Кал. надахча. И қадар дар кино пул дори, Гиргали. мемонӣ, телефони соз бигирӣ. Оида телефони соз. Оли гиргага телефону мегира, гиргаки. Шогирдам я телефону мегира. Алишерҷон фаҳмо, Алишерҷон фаҳмо. Ҳама каза салому гуфтесан, Алишер. Салом шира. Гиргали. Ба худо. Ку? На. Э, ман хоб, хоб инҷо ҷои пулут биган, хоб мебара. Салом. Видеош нест. Хай киш видеошо, хай дар ду ягон чи донада ки медона. Ака Алишер, салом алейкум. На самом деле мега ҷинҷала да бобои Ғаффор монандай. Чӣ, акаҷон? Дурустаки идои гузашта қадӣ. Мо хеле хурсанд будем, ки дар ҳаёт як такал дорем, дута шид. Не, ака, просто дар ҳаёт нахости ки и тоқа бомбуран, чӣ хеле ки шоироз я бинисо тоқа мурдагаи бешава. Кадом гӯспандора ё қушқорора сартием, Санам? Гӯспандора сартия, бобои Ғафор. Коротон за, акаҷон, тинҷи ҳама тарафа. Мардум, лайкотон беҳад сусти Бехат бадай. Хабари хат дар Сибир намеяд, дили одам як хунук шавад. Моро сахти бад ноумед кардесте, мардум. Ҳам канали Таҷ Паншер, ҳам Маълум, канали худо акай Сафаров рӯшноӣ омад. Официал. Чӣ хел хобам Мардум, мебарад. аз шумо фақат як хоҳиш карда мешавад, ки касоне ки лайк мондагиан, Инами ҳазор рӯшноӣ омад, раҳматҳои намедонам, калон. рӯшноӣ Касое ки аз лайк куҷо мондагӣ омад. нестанд, нав дуромадагиан, фақат инами қадар кора кунен, тамом. Шарт неста, ки шумо чиликотона ғам битен, нехтона бефара кунен. Фақат инами да Таваккал ба главный тон зоти да пок. рӯи экрантон сурати лайки биромад, халос. Фақат як дона лайки шумо барои мо пешравии сахти бад мешавад. Мардум, лайки шумо мода чӣ дар кора? Лайки шумо мода фақат ҳами қадар дар кора, ки лайк ҳами қадар бисёртар шава, ҳами қадар эфир топда рафтан мегирад. Барои ҳам қадар, мардум, дастгирии шумо, дастгирии шумо пешравии моа. Барои ҳам қадар, мардум, ҳар чӣ тезтар лайка мемонед. Касое ки лайка мондагианд, бо раҳмат. Лекин касое ки лайка мондагӣ нестанд, хоҳиш карда мешавад, ки лайка бизанед. Аз биёга. Санам, гап зад. 3 соат эфир мо кардем, як калима гапе ки лайк натури ҳози бес места ку. Мардак горе, ами мардак гапи занака тез мегира. Не, ки ҳеҷ кас ҳоли нагирифтай. Не, мегиран. А. Мегирам. Мо мурдем, ба шикам задем, чорғовак рафтем, ҳеҷ ка гапмона нагирифт. Ҳози гапи амира мегирад. Лайк пайкамон, монен, монен, лайк намонен. Монен, ҳалол зидаи. Чанд бародар, бародарои азиз нависагия, ки мо мардими Бадахшон. Салом, бародарои азиз, ай Бадахшон. Инем ба наздикӣ дар Бадахшон будем. Худованд ҳамата нигаҳбон бошад, сиҳат саломат бошед. Шумо бародарои дили ҷигари моем. Худованд нигаҳбонтон бошад, ҳар куҷое бошед, сиҳат саломат бошед. Мардуми сарбаланди Бадахшон, Ванҷ, Дарвоз, Хоруғ, ҳама тарафа. И барои Бадахшон: майлам ба шароби ноб бошад доим, Ҷона. ба гӯшам ба наю игар кӯзагарон хоки маро кӯза кунанд, ин кӯза пур аст шароб бошад доим. Узша намехоне. Саломат бошед, Худо нигаҳбонтон. Ҳамата дӯст медорем. Ма дар ҳамаи ҷои Бадахшон гаштагиам, роҳате дар Бадахшон кардагиам, хиёл накунем, дар хонаи очамон. Худо нигаҳбонтон. Ай 39 лайк дига зиёд нарафтестай. Дар кор нест, монам, монам, ягон чиз. Ҳамата саломатитона мехоҳем, бародар. Хай. Мо аслан дар бораи филми «Мерос» мехостем, ки ҳамин филма давом битем ё натием. И чизе ки шумо менависем, мо аҷа мехонем, ки ҳамин филм дар шумо Да. маъқула ё неста. Ҳамин дар бораи ҳамин. Давом битием ё натием, не, давом метием. Просто мақсад сари ӯ меравад, ки дар кадом канал мо пешкаши шумо бигардонем. Боз иҷа айда канал як якбора эфир рафтеста. Ай кадом канал? Паншер, ай канали Сафаров. Ай канали Паншер чӣ? Паншер, канали Сафаров. Ай канал. Кадомиш лайкш бисёртара? Ту бо русия намедонӣ кадом Сафаров. канал? Сафаров. Таҷ Паншер, Сафаров Официал. Сафаров Официал бисёра лайкош. Значит, ки кинои «Мерос» қисми 11 дар Сафаров Официал мерава. Ду канале ки ҳози мо данем ҳамин эфир пешкаши шумо кардистем, ай ҳамин ду канал бояд рафт муайян шавад, ки дар кадом канал дуюм сезони филми «Мероса» пешкаши шумо бигардонем. Самар, бародаро мега, шумо усу гузашта чанд бародар гуфт, ки Самар и тараф гузара, ҳамин духтарак ба инда боша. Чизе ки шумо гуфтесем, мо ҳамонро иҷро кардистем. Бародаро, суханои шумо ҳама нол да нолай, нол да нолай да бартоне. Чизе ки оли бигӯ, ки бо ҳама росто бихезем, бо мо ҳамаон мехезем. Меоперам да кинотон гирем, бузург меша. Кира? Кадом опера? Шуморо мегӯям. Капаи. Ман апая? Раҳмат. Санам шидам, повар шидам, апа шидам, тамом, гап нест, се та ном дорам. Худоро шукр, ама ё хола нашидӣ, ҳолати сарай меша. Ама ё хола шай, дар ҳаққа дуо мекунем, як ҳафт дуо. Худо гузаштагиро дар раҳмат мағфират кунад. Хай, ҳамун суруди модара нахонди, мега. Бисёр илтимос дорам. Бародаро, хай, биё, Самар ҷа, биё, бихонем ша. Микрофон айска. Самар. Фонограмма наша. Не, живой мехонем, бародаро, ки дар ғарибия ин хеле саат таби 0:36 ба вақти Душанбе шага, намедонам, Москвада чанда. Самар, биё, Самар, биё, бихонем бароям бародаро. Рафтем. Сарти. Битем биши. Рафтем, ма қуввати дил дака. Хеле лайкои гуфтаги мо шид меша, нашид. Намезанам серамо. Шумо мехонед? Як ками суруда бихони, яке лайк шапак мешавад, бомба шапак мешавад. Мехонем, мехонем. Ҳол биё, ман мехонем. Рафтем. Биё, нанависем, дига мехонем. Дига. Як суруд барои ин хе муҳоҷире, ки модару ватана, фарзанду ёру бародару ёд кардагиё, барои мехонем. Тамом. Дига. Дам ба дам оҳе бадӣ аз дил барору моче, дам ба дам оҳе бадил аз дил барорум оче. Оча доранд дигарон, оча надорум, оче. Ҷон. Оча доранд дигарон, оча надорум, оче. Ҳоли ман дар хоки пои оча зорум, оче. Раҳмат, раҳмат, раҳмат. Зинда будӣ, очаҷон, қадри туро нашнохтме. Зинда будӣ, очаҷон, қадри туро нашнохтумӣ. Сад пушаймону, магар боре қавоқ андохтуме. Сад пушаймону, магар боре қавоқ андохтуме. Дер фаҳмидум, ки оча қуввати дил будаӣ. Рост, рост, ба Худо. Зиндагиву бандагӣ бе оча мушкил будаӣ. Сахт мушкилай, рост. Бори дигар рӯбарӯ бо очаҷон мегаштум, тори сар мекардуму гирди ҷаҳон мегаштум. Тори сар мекардум, оча, гирди ҷаҳон мегаштум. Зинда боше. Ҳамеша модароро дӯст дорем, тори сар кунем. Инем хеле 100 сол, ине хеле тори сар кунем, ку ба як рӯзе, ки шире, ки модар додагӣ, арзиши ҳамуро надорад. Ҳама вақт падару модаре ҳурмати иззат кунем. Ҳар як нохалафу ким киёе, ки моро ай ватану модармон дур мекунад ва ким кадом гурӯҳҳо мебара, хеле чиз мекунад, даъво дода наше. Модару ватану фарзанда, ки дар инҷа хок шидаги, ира дӯст бидорем. Тамом, Худо нигаҳбонтона кардем. Ҳама каса модаротона баъди ҳамин эфир якбори телефон кунем, бо ядофӣ бо суроғшон кунем, бо ҳам қазур, бо ҳам шавқи хишу хоб мебара, ки кадоме оча дора ку э бояйда. Ба Худо, ина мо надорем, фикр мекунем исуси хаяк. Ҷазакаллоҳу хайран касир. Ман бурафтам пеши ҷон. Оле, гиҷо нав 31 аз ронда? Бачаҳо, ягон казао шинаор дар офис дар кор шид, марҳамат, живой, бе дтор, бе ямаха, бе чи яна он мехона, ки мегӯй: хай, хай, диден, на гӯш карден охи куя бинем, куи чӣ Барои гапа иҷа. падароям бихонем. Охир намо гуфтем, 53 та шава барои модар мехонем, не ки 53 та нашид. Мо ба хотире, ки дар ғарибия, дар ҳар гӯшаву канори дунё хондем, ақаллан 41 та шава. 41 та ҳаст. Ҳозир бизанем, 50 таш кунед, а бача, 30 нафарин дар эфир. Бо якта дига. Лайк намерасад. Не, лайки дига нахо, ки назанем, бародаро. Мега ки акай кал дена ҳама хова ёзи занг мезанем, хона ҳама талхкаф мешавад. Ягон зоти одам дар ягон вақт талхкаф намешавад. Як калимае ки ман тара дӯст медорам ва тара ёд кардам, ҳеҷ вақт одама на зиқ мекунам, на талхакаф мекунам, наоборот, хурсанд мекунам, ки масалан дар ҳеҷ ғоти шав бача мара занг зада, и гапа гуфта. Ака, якта суруд барои Қурбон Мустафо Фирӯз, Қурбон Ҳисорӣ. Ноширгиш Як гов суруд. гуфта гаштай намешава, ки қалам Қурбон ба соз мехонӣ. Рост мега, о байд Як бихонӣ, суруд чикор хонед. мекунам? Қурбон зодрӯз дора, бия, ҳамакаса. Қурбони Ҳисорӣ зодрӯз дора. Худованд, акай Қурбон, ҳамеша сиҳату саломат бошед, танат ба ҷони табибон ниёзманд мабод, ҳамеша сиҳат бошед. Худованд фарзандота нигаҳбон бошад, фарзандот ба қуллаҳои баланди зиндагӣ бирасад, фарзандот барои миллату давлату падару модар хизмат кунад. Хай, бо чӣ бигам ша? Мурғо говотунам касал нашава. Касал нашава, ки ман дорувом Ҳиндустону Покистон ҷангай бор наомадеста. Саломат бошӣ, бо як бори дигар зодрӯзат муборак. Компютера шинохта, акай Бахтиёр Сози, Суман Сафарова. Барои падаро бихон, ака, 1000 лайк мемонам. Бародаро, ҳамин одамое ки якта лайк монда Ҳазор. намешавад. Суман, хуш омадӣ, Суман. Куҷо ҳазор? А бе, рост мегӯй, баъзе шахсиятҳое ки айни замон эфир омадиянд, лайкзанӣ кадоме ки италияи мақсади ная бурда боло ви киҷо рафт, лайк мезанӣ. Кадоме кадоме ки италияй? Наметона кадоме ки ютубошо италия дар ҷоя лайкаш на лайкшо италия мемонӣ, мегирӣ, италия мемонӣ, мо на италияй. Бародаро, касое ки и андроида иш чия, Xiaomi, Xiaomi италия, ютубои андеграунд, ютубои денг, короче, ҳозираву пешина, кадоми Xiaomi дора, кадоми айфон пайфон дора, масалан, лайкошон инахелиай, андроидо лайкошон дар наҷоай. Лайкҳоро мезанем, хоҳиш мекунем, ягон тин намегира. Касое ки дар Тоҷикистон, дохили Тоҷикистон, берун аз Тоҷикистон, берун аз Тоҷикистон бошад, беташвиш метавонед лайк монед. Дохили Тоҷикистон дам ҳозир дани момент 128 сомонда 35 гига додеса, беташвиш метавонед любой чиза бизоред, тамошо кунӣ, лайк монӣ. Як моҳ да зиёдтид мекунад, всё равно любой ҷо дор моҳа метавонӣ, мегабайта, гига зиёдтӣ мекунад. Будораин лайк ҳабиҷи лайк монӣ, шумо пешравии ҳар яки моҳ. Боз медоред, любой данг девона да лайк мемонед, комментария менависен: ой хеле, ой хеле, о хеле. Мо барои боз дани момент дар ҳамин ҷа ҳама шахсиятҳо ҷамъ шудаем, ки мафкураи шуморо бифаҳмем, хулосаи шуморо бифаҳмем, киноро дар кадом канал пешкаши шумо бигардонем. Но минус дар чие, ки ягонтаи шумо на он қадар дастгирӣ кардистем. Баъд местем, менависем, ки кино дер биромадай, киноро наход, я сериалот шумо дар 5-6 моҳ бирорем. Охай, бародари азиз, Дуруст, дуруст гап. Дастгирии шумо дар чия? Я лайк мондани, я тамошо кардана. По-любому всё равно баъди американский клипи, американский любой чизи хориҷи кишварро мешинем, тамошо мекунем, лайк мемонем. Ва як чизе ки мисол мардуми худмо меҳнат кардаянд, пешкаши шумо кардаянд, ҳамуро я лайк намемонем, я комментария намемонем. Медроян, ай дигар давлатҳо менависанд, намедонам чум чӣ менависанд ва лавзои худшон. Но я тоҷики худмон медроян, фақат душман менависанд, қуръан менависанд: эй, дафш ки, чӣ гапа, чия, чия, итари, итари, утари. Дастгирӣ, пешравӣ ҳамаи ҳисоби шумо, ай дастгирии шумо. Бешон я дуо кака. Лайк. Ҳамин қашидака. Не, чӣ? Саҳна ки не, бо хела вай мешавад. Ки ту? Ма вай одам хела. Соям. Кита. Соям. Родной ё, Худованд ҳамата нигаҳдор боша. Хеле як видеоча мебирояд, ҳамин канал мепартоем. Хеле ки видеора ку бинем, бо чанд қад дастгирӣ мекунем. Ҳама каса, акай кали Бахтиёр, охи шумо, ака ҷанозагарои дад. Э, Дуо бес кунед. я ҳамиҷа эфир кунам, дар эфир бугум, чанд нафар? Дар эфир 28 нафар. Била кама, дар чанд каса, чанд каса? Не, дар иш умуман одам се касай, дар 28 касай. Дар 28 нафар. Просто як чиз мегум: дастгиритон мощный боша, насиб боша, я пешравӣ ҳисоби соҳиби канал Аминҷон пешкаши шумо мекунем, мана акай Шомро. Чия? Хер. Як клипи беҳтарин, ҳамин ду шахсият. Шахс, шахсият не. Ду шахсият. Шахс. Хай, биё бинам. Ду шахсият, охи шахс як азан. Шахсият. Ду шахсият пешкаш шумо мекунанд дар ҳузури акай калам бемарож. Қати додари курум, э, биё. Бейс мардак бурида бо дастгирии акай Аминҷон дар эфир гуфтестам, бо ҳузури ҳамин се шахсият як клипи беҳтарин пешкаши шумо дар ҳамин канал мешавад. Фақат дастгирии шуморо хоҳонум. Бале, бале, бале. Мекунем бо рӯз шиштем часақим кӯе, бо як клипатмон бояд бикунем. Шав, чанд каса? 24 каса майли. Бо дастгирии наи шахсият, ин шахсиятамо давно гуфтагиам. Бале. Ози, ози. Не. Оянда на. Ҳамин рӯзои наздик. Рӯзои наздик. Рӯзои наздик. Як иншоалло. Киноклип. Як киноклип пешкаш шумо мекунем дар ин филми Мерос. Бо тема накунем, ки мақсад э, ки Ҳай, намедонам. Зубайдулло, ки уш чӣ ном дошт? Зубайдуллову Саъдулло. Золушка фолушка гум шид, бо навбати шумо не, мо системаи химонда, системаи ҳаҷ қати пешкаши шумо як клипи беҳтарин бо акаи Ҳаҷвӣ. ҳаҷ, як клипи ҳаҷвӣ пешкаши шумо Беҳтарин мегардонем мекунем. Бо дастгирии Амин официал, Аминҷон, бо иштироки акаи Сардинҷало. Пешкаш шумо Худованд мекунем. нигаҳбон боша. Фақат дастгирӣ, э, мардум, мардум, мардак бури, реально ай шӯхӣ берам. Пешравии мо ай дасти шумо вобастаай. Чӣ хеле ки бисёриҳо мегӯяд, ки шармандагии шумо пешравии мо ай, пешравии мо шармандагии шумо ай. Не, мардак бурӣ, мо ягон чизи бад намекунем. Ҳар он чизе ки мо мекунем, пешниҳоди шумо мекунем, шумо дар комментариҳо менависен, ҳамон чиза просто дар хотир бигирен, мо ислоҳ карда бо пешкаши шумо кардестем. Просто дастгирии шумо дар ҳақиқат реально пешравии мо ай. Ҳамин мо мардума дар байни дига одамо муаррифӣ кӣ мекунанд? Ягон зоти дига намекунанд, мо худмон мекунем. То кадом андоза як аз душмон кунад, як аз, мисол, як гапи фаҷ, як аз як кори ҳаром, як чира ура пешкаши мардум мекунанд, лайк меҷиқанд, комментария мекунанд, ки чтобы мардум бинанд. Мо меҳнат мекунем, мо расход мекунем, мо як чи пешкаши шумо мекунем, но ҳеҷ чиза ба назар намегирем. Ҳамин чиз камтарак биё, камтарак қафо бикашема, чизое ки мақсад стоишияй, ҳамира пешкаши мардум бикунем. Ҳозир дар химон як чиз плюс шидагие, ки дидестанд, ки маҳсулоте ки Тоҷикистон пешкаши мардумаш кардестай, дигар давлатҳо дам интерес меғалтидесай. Ҳамирам бо забони русӣ ва бо забони узбекӣ ва дигар лафзо хати перевод карда пешкаши мардум кардестанд. Биен, дастгирӣ кунем, ки ҳамин чизҳоро пешкаши ай Тоҷикистон берун кунем, на ин ки аққурат кунем, е чи филма, ҳе италияй, ҳе утарияй, ҳе италияй. Дигар филмҳои дигар давлатҳоро дидестем, дигар лафзҳоро медонем, мефаҳмем, хондестем, ҳамаш танқид кардестанд, яке ба ҳар ҳол пеш, мисол, мардумаш дастгирӣ кардестанд, ки да то биравана дастгирии мардуми худшон шаванд. Саломат бошем, бародаро. Дар ҳамин хона ҳамин фарзандта это бади, это ганда, э, мисол, дар дасташ як пиёла коса дора, э, дашно мекунӣ, мегӯ ҳамура нашкана, ҳаму ай дасташ меғалта, мешкана. Яке ҳамура дастгирӣ кунӣ: «Бачаҷони ман, ту зури, ту ҳамихелӣ», ҳаму бача ба ҳамун қуллаҳои баланд мерасанд. Ина мо ҳами ҳамое ки филм мегирем дар Тоҷикистон, ҳар як нафаре филм мегирад ба заҳмата. Ин нафарое гирифтаста, ягон кас дастгиришон надорад. Хушон меҳнат мекунанд, хушон қарз мекунанд, хушон истеҳсол мекунанд, ки ҳамин филма дигар бародарое ки дар ғарибия, дар ким куҷои, ҳамин филмҳоро тамошо кунанд. Бародаро, ягон чанд нафарое буд, ки мо намера мегирем, 5 сера, 10 сера шуморо пул метим, ҳамин корро мекунем, бигирем, бикунем, телефоношона киштан, ягон кас намекунад. Он бародар 50 сум наметатон. Не ки ҳамё меҳнат мекунанд, азоб мекашанд, қарз мекунанд, мошин мемонанд, чизе мемонанд. Ҳамин филмҳои, намедонам, чанд филме ки шидеста, сериало, ҳамара аним азобу машаққат кардиса. Бародаро, як агар дастгирӣ бихоҳем, бикунем, нахоҳем, и ихтиёри худа. Худованд ҳаматон пешаи ҳама. Як олими бузург мегӯяд, ки барои инсон чӣ дар кора? Тани сиҳату ватану обод. Барои ҳамин мехоҳам, ки тантон сиҳат боша, ватан обод боша, ҳамаш мешава оянда. Агар тан носолим боша, ватан обод намехоҳӣ ягон кор кардан. Лекин ватан обод боша ва танат носолим, намехоҳӣ, ки барои ватани обода сайру гашт кунӣ. Бай ҳамаи шумо ватани ободу тани сиҳат. Худованд ҳар ки ҷое бошен, сиҳат саломат бошен. Сиҳат саломат ба ҳамин ватани гулгулшукуфоне, ки ин қадар обод шида, ба сари баланд биёем, ҳамин ватанро обод кунем. Ягон кас ватани мову шуморо обод намекунад. Худо нигаҳбонтон. Зинда бошем. Саломат бошед. Сиҳату саломат бошед, то эфири оянда.